ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари қанду наботу қаруту ширинам. хуб астен? тенҷин саломатиётон хубай? барои ютуб як навори кардани ҳастам. худи ҳоли ҳозир ма дар Москва, дар дили Россия дар инҷаям. хоб меҳмонӣ омадам, албатта маро даъват кардагиам. ҳамин омадаму рафтум масҷиди проспект Мир, масҷиди Калонда намози ҷомаро хондум ва дар ҳаққи инами Трам ман дуо кардам. дар ҳаққи инами ту ки комментари қабеҳ менависӣ, дар ҳаққи Трам дуо кардам, дар ҳаққи ватан дуо кардам, дар ҳаққи ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуми мусулмон дуо кардам. ва як хотираҳое нақл кардам ба ӯ видео кардаем ки дар ҳамин масҷиди проспект Мир, масҷиди калонтарин, масҷиди бошукӯҳ ки ира худи мисол президенти Россия кушодагия ҳамиҷада дар ҳузури тоҷикҳо бисёр масҷиди калона. ман омадам ҳамиҷа, дилам гуму греҳу бурҷин зад ки ман 4 сол пеш ҳамин масҷида намози таробеҳ мехондам. суханҳо бисёрай ва дар ҷоя як ёдоварӣ кардам ки ҳамиҷада чанд мулоимома, чандтай мулоимоми калона бо майда бо хел ана мулоимомо ҳастанда, барои ки хай мераванд ҳарсу ва мешаванд. як мулоимомуш ай Тоҷикистонай, як мулоимомуш мегӯм ай Тоҷикистонай, ай ноҳияи Файзобод, ай Лолагӣ. шумо хестен бо комментаратон нависон, ҳамон неши каждумтона, хел неши каждумтона задем. охи мо ифтихор мекунем ай тоҷико, ифтихор мекунем ки тоҷики мо ай ноҳияи Файзобод, Файзобод ай ко Файзобода шамолош шерои нари Файзобод мулоимоми масҷиди калонтарин дар Россия, масҷиди проспект Мир мулоимомай. гуфтам шумо бисёр таъно маълумот ки хай бачӣ надора. ҳамун мулоимом мара файрод кард, чеҳраи тоҷиконара дид, мара файрод кард. қатиш гап кардам, гуфт ки ма ай ҷои таваллуди ма гуфт Файзобод. ма гуфтам Файзобод, гуфтам Файзобод. гуфт ай Лолагием. гуфт 11 сола будам, баъд Россия омадам. гуфт вақти падару модарам исус омадем, муҳоҷират шудем, омадем ҳамиҷада зиндагӣ мекунем. гуфт ма ҳамиҷада гуфт ма тоҷик ҳастам. гуфт мулоимоми масҷиди калонтарини Россия, сентри Москвада, проспект Мирда. и боиси ифтихор нест? шумо гап мезанед, паст мезанед. шумо мо тоҷик ҳастем, тоҷики сарбаланд ҳастем, тоҷики тоҷдор ҳастем. ба мо тоҷ додагиам, ба мо аловков додагӣ нестанд ки буковем. гапа бифаҳмедира. ҳеҷ вақт паст назан. мегӯм тоҷики хита, ай тоҷики худат ифтихор кӯ, ай лафзи тоҷики худат ифтихор кӯ. шумо чӣ хеле мардакен ки паст мезани хитона? нагин комментари қабеҳ нанависа. мана байни асру шумай гуфтию қасамо ку. ма ҳамаи гапои шумода, ҳамаи комментарии шумода ма метавонам ҷавоб бигӯм. не ки ҷавоб намегӯм, дар кор нестай. фаҳмидам ки ин комментарҳои қабеҳи шумо, ин дашном ҳақоратҳои шумо, ту агар мусалмон бошӣ, не ки мусалмон набошӣ дигар гап. агар мусалмон бошӣ, ҳақорату дашному комментари қабеҳ миллати худра, миллати хита, забони хита, дини хита паст назан. фардо рӯзи қиёмат сари полисирот ҳисоби китоб мекунӣ. чӣ дар корете дохӣ гуноҳ? барои ҳамин дар ин масҷид ма зиёда аз як моҳ мисол тоати ибодат кардам. дар ин масҷиди проспект Мир 4 сол пеш, дар ҳамин масҷиди проспект Мир ҳатто ма мулоимомуш якта Аҳмад мегуфтанд, бо як мулоимоми дигар пешдурои вай дар ҳамиҷа мара вай кард. вай Аҳмад ана доғистония ҷурам ай намедонам коли букомиёмуш ана гуфт ки дуо мекуна. гуфт сами гуфт пажилои блогер наш гуфт Муҳаммад ҷон гуфт дуо делаед. гуфт дар ҳамиҷа ма дуо кардагим дар ҳамин масҷид. аллоҳ пок шоҳидай, офаридгор шоҳидай. ма дар ютуб, дар шабакаҳои иҷтимоӣ фақт ҳуҷҷат гап мезанам ки пагаи суханомда ҷавоб бигӯм. дар тамоми ҷо дар ӯ дунёрам ҷавоб мегӯем. шумо чӣ қадр паст мезанед миллати хита? ма омадам ҳамиҷа ку бовар куд ҳамун чиёра ина диден ку, шумо шоҳиден. ҳамун
чечено бошан аму доғистониё бошан манам хеле приветствовать мекунам. тоҷик чеҳраи нуронии тоҷикӣ саводам надошта бошам рӯбои хел саволои шумода ҷавоб мегардонам. барои ҳамин оё мо ифтихор намекунем ки тоҷики мо мулло имомай? оё мо ифтихор намекунем ки дар масҷиди калонтарин Россия вақте ки намоза мехонанд тиёр мекунанд тоҷикоро мегӯянд ки қуръон бихон тиловат кун. забони ширини тоҷикӣ қуръона мехонад ов мешай. қориёи қуръон ҳофизои қуръон дар ҳамин масҷидҳои калонтарин вай мекунанд қироат мекунанд мо гӯш мекунем. дар маккаи мукаррама дар мадинаи мунаввара мо оё ифтихор намекунем ай тоҷик будан ай мусалмон будани худмо? шумо пас мезанед. накунед ин кора. ма ба худо қасам кадиме тоҷикай ай хурд то калонш ма дӯстш медорам. кадиме мусалмоне дӯстш медорам. ҷугии хидма ма авлод мегӯм ма дӯстш медорам дилбардориш мекунам. бояд мо дӯст бошем як мушт бошем. бояд мо тоҷи мо куҷо шуд? алокои дастонда мековена бугум бусушам. сухани ма сахту мерасад. дар эфида мебарем ки ту бобои хеле гап гуфтӣ. гӯш ки мусулмони ҳақиқӣ шав дашном ҳақорат накур шабакода. ма иҷо омадам рӯи даст мегардонам. ма хесм рафтам қазоқистон даъватам кардан ҳоҷи сомон бовар ки беҳтарин инсоне вай. иқадар ҳоҷи бовар ки иқадар мисол авқоту хӯроко мекунад мардумда пешниҳод мекунад. албатта бепул нестай неки бо савоб мегирад. айҷо омадам мана челябинс омадам. ман иҷо ҳоҷи умедҷон ҳоҷи рустам бо дигаро ҳастам. мисол авқото мекунам ошхонаошон омад дидам тамошо кардам. ман реклама кардам қай сухан кардам. барои чиё? ино ҳам савоби идинёгӣ ҳам савоби қиёмата мегиранд. шумо ё мусулмон ҳастед мефаҳмед шумо чӣ қадар гапи пасту баланд мегӯед? ҳоҷи маъруф шумо қатъиам ҳоҷи маъруф шиштагиан як сари дастархонда шиштагиан ки бигӯен ки ҳоҷи маъруф чӣ хел инсон аст? ҳоҷи маъруф воре шери нари тоҷик гапзани тоҷик ками камай. ҳоҷи маъруф бар номи худо қасам ман ҳамуҷа будам. ягон секунд минут бобиҷон гӯшнаи бобиҷон сери бобиҷон сари либос бобиҷон ҷои хоб буд бобиҷон хунук нахӯрди бобиҷон сар чӣ барад мисли ами фарзандори нигоҳ бин мекунад. тамом биё гам назам сауна пауна ҳама ҷо буд. ҳама марад як меҳрубонӣ кард. духи пухи хелиҳо мезани дар иҷод ҳамин вай кард. ҳоҷи маъруф чӣ хел ман ҳоҷи маъруф хай айму тоҷикистон ай ман як бобоем диди чӣ қадар ҳурмати эҳтиром мекунад. як бор меҳмони ҳоҷи маъруф шидагиен шумо ин қадар гапҳои қабега мезанед. ҳозир ман иҷода иншоалло ба амри худо ман одаме ки таклиф карда маро мисол рафтем омадем боли ҳамира соз намешиносам. ман бо ина бобои лангари занг задастай бобоҷон 88 занг задастай. ман вақте ки ман будам худо раҳмати колия таҷи худо ҷоша ҷаннатул фирдавс гардон шери нар буд. вай дар бораи ман видео кунам ман буфаҳмонам ку ҷанами хел интернет меларза. бобоҷон 88 бобои лангари шерои нари тоҷикам дар ҳамин мулки ғарибӣ дастгирӣ мекунанд. ҳаморо хесен кофтем ёхтум кофтем. кияй бегуноҳдаи дунё? ман хиёл ку гуноҳ кардагӣ нестам. гуноҳ ҳама кардагиам. агар аллоҳи пок мехост ки мо гуноҳ намекардем моро малоика меофарид. малоика не ки мо бандаем. мо бандаи хокем. мо медонем мо хокем. мо ба хок меравем. мо гуноҳ мекунем. мо илоҷ нест гуноҳ накарда. гуноҳ мекунем тавба мекунем пеши офаридгор хушш меояд. суханҳо бисёр дар ҳаққи ватан дар ҳаққи миллат дар ҳаққи шербачӯи ватан дар ҳаққи суханворои ватан ки дар мулки ғарибӣ сухан мекунанд дуогӯ бошед пас назанешон. комментари қабеҳ нанависа. валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мекунем фардо рӯзи қиёмат ба ҳар як калима гуфтаги ҷавоб мегӯй. ҳозир ина ки ҷашни истиқлол ай тоҷикистонда бояд ҷашни истиқлолро дар тамоми сайёраи замин мо бояд ҷашн бигирем. зиндаву сарбаланд хонобод ролик дрози бачишт.